матра чанд бор гуфтум мара халал нарасон. Ма берин даям. ҷанобони гиромӣ, иҷа ферма набудааст. ин хонарам нестай, афт иҷара би. Бу иҷада ман тоқат карда наметавонам. Биё бирем иҷае. Киҷодаи? Ман диванчама ёфтам. Нигоҳ. Қабидум. Бӯи панир кадест. Бемаза будай. Қурбони қилд будӣ. Чӣ қай фаҳмидӣ? Хаб кунен. Бар падартон налат сиёҳчамар бикшатон. Эй! О, не. Ман занаки мурдагиро чом мекунам? Шеф, дика ҷо наёфтем. Диванда дига кас хоб будай. Чӣ? Зиндагӣ мекунем дар ботлоқ. Навистем ки мумкин нест дар омадан. Шумо чӣ гапа намефаҳмед? Мемонен ҳамҷа ором зиндагӣ кунам? Гумшен амад? Не. О, не. Бочаи би тела кадестай. Чико мекунед шумо дар ботлоқи ма? гумшен амадаиҷа гумшен. Киш дафшин. Тамом баса як хандабозӣ. Баса шом шид хона ба хона. Эй, не уҷа мумкин нест. Мегумаш шуморо. Ман ёра файрод накардам бишқӣ. Албатта моро ягон кас файрод накардай. Чӣ? Моро иҷа рӯӣ кардам. Кӣ рӯӣ кард? Лорд Фаркуад рӯӣ кард иҷа. Як қарш кардам мара гирифт ҳамҷа рӯӣ кард. Мо дига ҷои мерафтагӣ надорем. Майли. Кӣ медона як ҷо ёвем Фаркуада? Ман худ медонам. Ман медонам. Ягон кас дигарам медона? Дар ҷои хунаш? Ягон кас? Ман. Як кас дигар? Ман охи медонам. Ман медонам. Шуд хай. Бисёр нас. Гӯш кунен Аҳмад мара. Аҷинаҳои афсонавӣ. худтона ранги дар хонатон ҳис накунен. ҳай омадани шумо ягон кас ҷа шод нестай. ман тезда пеш Фаркуад рафтан мебиём, қатиш гап мезанам ва ҳамаи шуморо хона ба хона дафн мекунем. фаҳмиден? Не. Ту бошӣ? ҳамроҳи ман мерӣ. چه زور تو مرا خرسان کردی. خر و شرک یک کمانداشته گروی نوحیه میشیم. خیلی که دوستت میدارم شرک. در لبی آبی شرک قطمه بخون. شبی محتامی نازنین یاری. من تر نگفتم شعر نخون. سویستوک ممکنه؟ نه. تای دیل بخونم چی؟ مایلی. Хей, салом алейкум бачаҳо. ранги ҳама вақта видео маҳқул шуда боша лайк подпискаро фаромӯш намекунед. барои видео қувва бисёр бад сарфшудагига фикр мекунед ки меҳнатҳои маро таги по намекунед. чӣ хеле ки мултфилм хостен, ина мултфилм ҳамаш озвучка накардам. гуфта будем ки як қисмиша мекунам. мебинем ки талабгор ҳастед давомша диданда. агар ки одамо давомша хоҳанд дидан видео агар 5000 лайк гира ман давомша мебурам. инстаграм телеграм моро фаромӯш намекунед бачаҳо. бошен саломат мардани тоҷик. Burning through the hours talking. Damn, I like me better when I'm